НП Клан, Навик МС, Зинда Ятим, Best Production. Ба умеди дидори рӯи модар ақаллан як бор. Кӯдаки қади кӯча, қати кӯдако хокбозӣ, ҳама бедарду ғам, ҳама ай зиндагӣ розӣ. Як кас да орзуи велик, як кас да орзуи мошинча. Ман кӯдаки хору зор будам да орзуи оча. Бачам, иҷа биё. Лабай, дадаҷон. Дадам, азиқ шидам, мара барен пеши очам шон. Очат мурд, дурӯғ наген мара. Дам таги хона дро падан алати сағира. Не, намедрум, аввал бугу мада очама барои чи ай хона сир кади, дада? Чӣ ба қадди очам як ҷоя накади сирм? Як бори дига оча бугу, зувонта мебирам. Инами очаи навтай. Не, муиндара, и золимай, малакай, азоби дузах да бадтарай. Ҳар рӯз кордаи мара сир мекунай хона, сари дастархонда шиштаним намемона. Ростат мега, сару рӯ таби сағираи чи афта касофати оча монанд сини очат рафтай. Не, дада, вақти очам буд, мегаштум тоза, да берун намегузарондум ман рӯзои дароза. Бо оча гуфтӣ, ҳ, нафаҳмидӣ мара. Ҳози кладовкада партофта маҳкам мекунам дара. Маҳкамам кимон хирам, маму шоҳ мураму халос шамай моиндарам ай шумо. Инам хали ҳаёт, ҷигарам шид реш, чашидум маззаи ғама. 16 сол пеш зиндаятим да ҳасрати рӯи оча мурдагӣ. Сия рӯзи дил шикаста, талховай бахт хӯрдагӣ. Хун намебурд, намегуфт ҳичка: «Бачам, чашмота пӯш». Аллаи ширини модар намерасид ба гӯш, ҳичка дига одеяло намепӯшонд боломда. Чӣ рӯзое сахте буд, ки ман дидам кӯдакиёмда. Оча мегуфтам: «Ҳичка, чӣ мегӣ, бачам?» Намегуфт. Кӯдакера очаш қатӣ медидам, ҷигарам месӯхт. Дадам оиндар қатӣ сар карда буд ҳаёти нава, рӯзона кору мегзаронд бари юда шава, парвои мара надошт, медид мара, медохт қавоқоша. Нахо падар нисбати фарзанди қабе меҳр боша? Очам куҷода боша? Намеомад дидани, мехост, не ки наметонист ай дасти падари золим. Ҳичка надошт кунаш соҳиби соҳиб шава марам ё ақаллан хоначае гирифта пешаш барам. Фақат суратам мебинам очама 16 солай. Ёфтани вай аллакай барои ман амри маҳолай. Ба ёд меёрам ӯ рӯзора, барои чӣ дадам очама сир кадай хона, ҷидо шидай очам ошиқи дига кашид, мехостай очам шава халос. Ҷанги ҷанҷолои беҳуда, рашки беасос.